Килиан Мбаппе айни ҳол $128 миллион маош мегирад. ӯ аз ҳама маоши баланд байни футболбозон мегирад, ки аз Месси ва Роналду ҳам пеш гузаштааст. Имрӯз мо оиди ҳаёти Мбаппе дар соли 2022 ба шумо маълумот медиҳем ва берун аз футбол чӣ кор карданашро мегӯем. Танҳо лайкро зер кардани шумо метавонад канали моро дастгирӣ кунад. Хайр, сар мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Килиан дар Париж дар муҳити зебои Нуили-Сурсин, ҷое ки одамони волумақом зиндагӣ мекунанд, хона дорад. ӯ дар бинои дуошонаи масоҳаташ тақрибан 600 квадрат зиндагӣ мекунад. ғайр аз дизайни зебо доштанаш, хонаи ӯ боз 200 квадрат терраса дорад. хона дар мавқеи зебо ҷойгир буда, дид аз тирезаҳо сӯи манораи Эйфели Париж равона шудааст. Мбаппе хонаи худро кам нишон медиҳад, вале аксҳои саҳифааш аз зебо будани дохили хона ишора мекунанд. ба худи Килиан ҳам мавқеи хона қулай аст, зеро варзишгоҳи даста на чандон дур аз он мебошад. Мбаппе ин манзилро бо маблағи $8.5 миллион харидорӣ кардааст. ӯ соли 2017 инро ба даст овард, ки оилааш ба роҳат тавонанд зиндагӣ кунанд. 12 утоқи хоб ба пуррагӣ талаботи онҳоро қонеъ мекунад. ҳаёти оилавии Мбаппе чӣ шуд? Тибқи хабарҳои охирин, ҳамлагари фаронсавӣ бо модели машҳур Инес Рао муносибат доштааст. тақрибан 1 моҳ пеш ин хабар ҳамаро дар шок монда буд. сабабаш ҳам ба шумо маълум аст, ки Инес трансгендер мебошад. ӯ дар 16-солагӣ узви ҷинсии худро ҷароҳат карда будааст. ӯ ҳатто машҳуртарин трансгендер, ки дар маҷаллаи Playboy баромадааст, ба ҳисоб меравад. аҷибаш ҳамин, ки ягонтои онҳо дар авоқаб буданашонро тасдиқ накардаанд. баъзе манбаҳо хабар медиҳанд, ки Килиан ва Рао дар фестивали филмҳои Хан иштирок кардаанд. боз якчанд аксҳое буданд, ки ин ду ошиқ дар яхтае бо ҳам истироҳат мекарданд. Рао нисбат ба Килиан 9 сол калонтар буда, айни ҳол 32 сол дорад. бояд қайд кунем, ки Рао ягона духтаре нест, ки бо Мбаппе вақтхушӣ мекунад. қаблан актрисаи машҳур Эмма Холиден, ки бо никнейми Смеч машҳур аст, бо Мбаппе буд. ҳамчунин модели номдор Алисия Алис соли 2017 дӯстдухтари Мбаппе ба ҳисоб мерафт. Килиан ҳам бо кадом духтар буданашро аз чашми мардум пинҳон намекард. агар оиди дигар тарафи дилхушкунандаи Мбаппе гӯем, пас ин мошинои ӯ ба ҳисоб меравад. аз байни ҳамаи мошинҳо Ferrari 488 пистаи Килиан фарқкунанда мебошад. ин мошин арзиши €500,000 дорад. Мбаппе бо осонӣ ин гуна мошинҳоро мехарад, зеро ними маоши доштааш ба якчанд чунин мошинҳои гаронарзиш мерасад. ба назар чунин мерасад, ки ҳамлагари фаронсавӣ бештар ба минивенҳо майл дорад. дар гаражи ӯ ҳамчунин Mercedes V-Class бо арзиши €135,000 ва Volkswagen Multivan €80,000 низ ҷой доранд. ба ин чиз сабаби мантиқӣ ёфтан мумкин, зеро аксари футболбозон ин гуна мошин доранд, то ин ки дар роҳҳои дуру саёҳат дохилаш хобу истироҳат кунанд. роҳи 40 дақиқа то варзишгоҳи PSG барои Мбаппе метавонад ҷавоби ин хоҳишаш бошад. барои саёҳати шахсиаш Килиан бештар Volkswagen Tiguan бо арзиши €57,000 истифода мебарад. бар қиёс ба Ferrari ин мошинаш бисёр хоксорона барои одамони миллион маош мегирифтагӣ метобад. ҳамчунин агар ба маълумотҳо рӯй орем, Мбаппе мошинҳои Audi, BMW ва Range Rover ҳам дорад. баъди пости ин акс аз ҷониби Килиан соли гузашта мухлисон мегуфтанд, ки ӯ самолети шахсӣ ҳам барои истифодааш харидааст. ин ҳақиқат дорад? дар асл не. ягон тасдиқ оиди доштани ҳавопаймои шахсиаш наёфтем. онҳое ки ин моликиятро доранд Роналду, Месси, Ибрагимович, Бейл, Погба ва Неймар мебошанд. байни онҳо номи Мбаппе наёфтем. агар майли саёҳати дурро кунанд, ҳамроҳони Мбаппе аз хизматрасониҳои алоҳидаи ширкатҳо истифода мебаранд. шояд Килиан ҳам дар ояндаи наздик барои худаш ҳам харад. Килиан ҳамеша бо оилааш муносибати наздик дорад. далели ин гуфтаҳо интихоб кардани модараш ба ҳайси шахси наздик ва монанди агент мебошад. ҳамчунин волидайни Мбаппе қисмати ҳаёташонро ба варзиш гузаронидаанд. модараш Файза Ламар ҳендболбози профессионалӣ буд. падараш Вилфрид бозингари дастаи маҳаллии AS Банди, маҳалле ки Килиан ба воя расидааст, ба ҳисоб мерафт. ҳамчунин бародарашро бояд қайд кунем, ки ба футбол машғул асту дар академияи PSG тамрин мекунад. Мбаппе ҳамчунин бародари калонӣ дорад, Жил Камбо Окако. ӯ ҳам футболбози профессионалӣ буду дар Рен солҳои дароз ҳунарнамоӣ мекард. Килиан аксар вақти худро бо хайрхоҳӣ мегузаронад. ӯ ҳатто ташкилоти хайриявии худро дорад, ки бо нишони KM машҳур аст. ширкати ӯ ба кӯдакони аз 9 то 14 сола кӯмак мерасонанд, ки дар оянда муваффақ шаванд, масалан барои забономӯзию, саёҳат ва дигар масъалаҳои муҳим. ман пули зиёд ба даст меорам. фикр мекунам ёрӣ расондан ба ниёзмандон кори хуб аст. бисёриҳо ба кӯмак ниёз доранд ва на ҳама саховатмандон мехоҳанд дасти кӯмак ба дигарон дароз кунанд. ин кор ҳаёти маро иваз намекунад, вале ҳаёти кӯдаконро метавонад тағйир диҳад. агар ин чиз дар ҳақиқат амалӣ шавад, ман бисёр хушҳол мешавам.
суханони Килиан дар бораи ширкати худ: ягон чиз гуфтан лозим нест, танҳо респект ба Мбаппе ки ин иқдомро пеш гирифтааст. Мбаппе мухлиси баскетбол мебошад. иштирокаш дар бозиҳои NBA бисёр ба чашм расида буданд. муносибаташам бо баскетболбозон хуб аст. Масалан, ӯ дар инстаграмаш барои даргузашти Коби Брайант таъзия баён карда буд. ғайр аз мухлисӣ бозӣ кардани баскетбол ҳам писанди Мбаппе аст. чанд вақт пеш Мбаппе ширкате бо номи Zebra Valley боз карда бо намояндагони NBA вохӯрӣ кард ки шартномаи шарикӣ банданд. ҳадафи ширкаташ ин ба ҳам овардани мухлисони баскетбол мебошад. ин иқдоми хубе барои якҷо кардани мухлисони футбол ва баскетбол ба ҳисоб меравад. онҳоро дар ҷамъомадҳо ва фестивалҳо ҷамъ кардан фикри хубе аст, қайд кард Мбаппе. мо ба Мбаппе дар корҳои ояндааш барор хоҳонем. ӯ дар тобистон ба тамошои дастаи футболии Гратария ҳам рафта буд, вале ӯро мухлиси ин навъи варзиш номидан мушкил аст. аниқтараш, ӯ танҳо барои наводгирии ролике онҷо иштирок дошт. дигар муваффақияти Мбаппе ин сеюмин бор дар рӯйпӯши FIFA баромаданаш мебошад. ӯ аз бозӣ дар FIFA ҳаловат мебарад ва бештари вақт бо дӯстону бародараш бозӣ мекунад. кадом қисмати ҳаёти Мбаппе ба шумо писанд омад? ҳатман дар комментария фикри худро қайд кунеду лайк монданро фаромӯш насозед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ пансият бимонед дӯстон.